ютуб дар омадем. рости гап не видео дидем, намедонем ки медона ҳамия ки то кадом дараҷа ҳақиқат дора, оё рафтагии бародармон ё ки не. бародар Коля Таҷикмон дар ҷанг ҳамин рост боша мегем бародаро. хай мардако вақти ҷанг панга дидагиам медонам ҷанг чие. ай бобои қанда мегум ки бобое ки чӣ хеле боша набоша беҳад одами дилсӯзае, дилаш месӯзад ба бародари тоҷик худаш, ба бародари мусалмони худаш. хуб бародаро гап мезанем дар бораи Коля Тоҷик. ба мо ҳамин хел хабар расид, чӣ гунае ки дар рӯи экран шумо мебинед. ин расми Коля Тоҷик ҳаст бо яроқ ва дар поён навишта мешавад. Коля Тоҷик ҳаматонда салом расонд. Мега байни подписчикои канал да коме боша мара бишноса ҳамаша хичоқ кардам. Ва расми дигарша мебинем мо. Ин аз канали Рустам ки шинохт аломати савол. албатта ки ин бародара ҳама мешноса, лекин хеле ҳам жалка. оё мехоҳед ки истифода аз усулҳои табиӣ саломатии худро ғамхорӣ кунед? пас ба клиникаи здоровия биёед ки мо хидматҳои ҳиҷома, бочкаи гиёҳӣ ва масҳро пешкаш мекунем. системаи иммунии бочкаи гиёҳӣ барои тоза кардани бадан ва беҳтар кардани ҳолати умумии шумо баданат просто дам мекунад ва маҳз бошад ба шумо барои истироҳат ва рафъи стресс кӯмак мекунад. ҳиҷома як усули қадимии поксозии бадан тавассути хунгузаронӣ мебошад ки аз токсинҳо халос шудан ва мустаҳкам кардани организм кӯмак мекунад. манфиатҳои саломатии ҳиҷома бисёр ҷанба аст. мубодилаи моддаҳо иммунитетро беҳтар, хастагӣ ва шиддатро рафъ мекунад. инчунин дар мубориза бо бемориҳои музмин аз қабили дарди сар, артрит, остеохондроз ва дигар бемориҳои системаи мушакҳо кӯмак мекунад. суроға шаҳри Москав. ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. иншалло ки ҳама каса хуб ҳастем. бародарони азиз ва хоҳарони гиромӣ, бародарони азиз, ростига ба ҳамин кору хумаштег будем, бекор будем, ютуб дар омадем. ростига не видео дидем, намедонем ки медона ҳамия ки то кадом дараҷа ҳақиқат дора, оё рафтагии бародармон ё ки не. бародар Коля Таҷикмон дар ҷанг ҳамин рост боша мегем бародаро. бобои қам видео кадиса сайти муҳаммадам дар омадем дидем. бародарам ягон видео пеш худаш намемона. муҳаммад чиста видео мемона, ҳақиқат дорам ба фикрам. ай бобои қанда мегум ки бобое ки чӣ хеле боша набоша беҳад одами дилсӯзае, дилаш месӯзад ба бародари тоҷик худаш, ба бародари мусалмони худаш. хай мардако вақти ҷанг панга дидагиам медонам ҷанг чие. Коля Таҷикам бародармон маҷбур шудагия ба ҳамн хотир ба ҳаёти худаш риск кардагӣ рафта сай кунад. агар рафтагӣ боша, ҳақиқат дошта боша, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонаш боша. паси панҷара шид ва имрӯз ҷанг ки ин одам оиладор, фарзанддора. аз ин ҷанг баргаштан имконият хеле ҳам камай бародаро, хеле ҳам камай, лекин аллоҳ нигаҳбонаш боша. тарафдор нестем ки ягон одам рафта дар ин ҷанг не, ҷанги мо нест, лекин ин бародара дар ҳолате ки қарор дора мо фаҳмида метавонем. аллоҳ нигаҳбонаш боша. видеои моро мебина намебина иш муҳим нест. яке агар бина саломи худ мерасонам то ба ту брат, дуогӯем ки аллоҳ нигаҳбон бошад. лекин риска хитам дарк мекунӣ ки чӣ андоза риски вазминдаӣ, аллоҳ нигаҳбон бошад. просто жалко. Баударам зангирай, ҳама как изоми каша гап зана. Баударай азиз. Чанд сол шид бародар гаймарти? 1 сол. 1 сол шид. Марҳамат. Результат ҳаст? бале. Лечени гаймарит ба доруҳои гиёҳӣ. Бародарай азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сахтаниш кунед, роиш кунед. ҳама ин бародаро алҳамдулиллоҳ пеши мо лечени гаймарит омадагиянд. бародаро пав харо муроҷиат кунед. ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарит чияд? якум пешонӣ дар мекунад, дуюм чишмот дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ хинай, чорум тез
гриб мешавад. Бародарои азиз, кадомоед ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. Лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ бе шприц, бе шланг, бе азоб. Просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. Лечени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. метавонед ки бародарои Павхаро муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизмати шумоем.